ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунӣ мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат ва маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навод чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул карда ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, мошинои Hyundai Porter D солои нав, Toyota Camry D, дӯстони азиз ҳастанд мошинои боркашам гурзавоям ҳастанд. Opel Astra F дар кузофи седан ва кабриолет ҳастанд. Daewoo Leganzi, Toyota Corolla 1, Opel Astra G, сечкаҳои простой, сечкаҳои объём ва сечкаҳои душам ҳастанд. ва ҳастанд Daewoo Nexi, дӯстони азиз ҳастанд Opel Sedan хетчбеки ва седаниш, ҳастанд Toyota Prius ва ҳастанд ВАЗ 2107 ва мошинои автотрои Москва ва автодиксон мошинои советски ҳар гуна нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, нагуфтаноҳои кадоме ки мисол мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дорад, суратша дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунем, реклама мекунем ва курси имзо бошад 121 сомона 69. Марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастанд дӯстон, ки срочно фурӯшӣ бо нархи арзон, мошини тоза. Toyota Camry D. Соли барои 2009 сол ҳастанд, ки сӯифориш бензини холия, моториш 2.4 литра, коробкаш автоматай, сайзтани мошин баъдро чоткаи бадай мошин ягон камбудӣ надорад. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастанд. 4 та баллони пачкаи аз Camry 6 мега задагӣ ҳастанд. Camry 6 қатъи баллон пакетишка, дискошкаи пачка. Бо инчунин запаскаша ҳама чизош комплект ҳастанд. дӯстони азиз, кондитсионераш намехе ях кор мекунад, хадавойшон мегӯяд ҳамаша комплект нав кардагим. Краскаш сурат, краскаш тирокомпанияни ягон сарапина надорад. 4 та электропакет, дӯстони азиз, мошинча чоткаи бад, ҳамаи корош кардагӣ, фақат мегири ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 79000 мегӯем, бо арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта, дӯстони азиз. Мониторои хеле нав, мониторои замонави задагӣ, дӯстони азиз. Монитор задни камераш хеле чоткаи бадай ва чуқолакҳои хеле фасонак, хеле биққагӣ чуқолча. Хоб, хай дигар чӣ шаб кунем, дӯстони азиз? Дигар шахтон бо занг зада пурсен. Ин мошин дар шаҳри Бохта, мошин хеле мега я дастгашт аст, мошинча чотка 79000 сомон, муомилаи хуб дорад, дӯстони азиз. Срочно мегӯяд пул дар корай. Ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобшон, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp дорад. мошин ягон камбуди, ягон сарапина мегӯяд, краскаш надорад. краскаш мегӯяд навай, яъне ки бо тарифа меарзад. мошинчаро рафта мега аз пеш бинед, муомила мекунед ва главни коробка мотор да мегӯяд гарантия, яъне ки коробка мотор да гарантия, редкаи хиёдам гарантия метиҳад. мошинча зури бад. марҳамат, занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganzi ҳастанд, дӯстон, ки срочно фурӯшӣ. Daewoo Leganzi бо светои сафед, дӯстони азиз, сафедаш бо зурай. соли барои 1998 ҳастанд, ки сӯифориш газ бензина, моториш 1.8 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошинча хеле ки як даст мегӯяд гаштиса, мошинча мегӯяд чотка. утилизатсия, дӯстони азиз, дорад. салонш мегӯяд тозак, мотор коробкада мегӯяд гарантия, яъне ки мотор коробка мегӯяд созай. фақат ки документош буш дагад, пули документша мегӯяд муомила мекунем, яъне ки бо маслиҳат, дӯстони азиз. нархи мошина мегӯяд 12000 мегӯяд, нархи арзон монда мегӯяд, срочно пул дар кор. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразен, дӯстони азиз. хоб, светои сафед, Daewoo Leganzi 98 сол, 1.8 дӯстони азиз, коробка мегӯяд чотка, моторшам соз, утол мегӯяд кардагӣ, фақат ки як ҳуҷҷат мекунӣ, тамом. дӯстони азиз, нархи мошина 12000 сомон гуфтасам, боз муомила дорад, бо дискакҳои фасонам дошта, бо инчунин баллоношам созай, яъне ки дар ҳолати хуби техника ҳоли иқам мегардад. дӯстони азиз, одамаш соҳибаш одами инсони хуб аста, срочно мегӯяд пул дар коршта мегӯяд, мошина фурӯшда мондан, шахсоне ки мехарин қайтон муомилаи хушро мекунанд, марҳамат, на занг занед. ин ҳами рақамҳои вавилоншона ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорем. барои маълумотҳои пурра гирифтан дар ҳамин рақамҳо мақсад ки занг занед. то қад суми холия мегӯяд ва срочно. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд, дӯстон, бортавои гурзавои Eugene ҳастанд, ки соли барои 2012 сол ҳастанд, ки мошинча мегӯяд созай, фақат ки кора мегирӣ, сар мекунӣ. хоб, бортавои гурзавои Eugene 2012 сол. хай баъзе ҷош кам-кам кор дорад, мақсад ки хоҳед мекунӣ, нахоҳед, намихел кора мегирӣ, сар мекунед. дӯстони азиз, 4 та баллонош мегӯяд нав ҳастанд, дӯстони азиз, мошинча мегӯяд нахадо ҳастанд, хеле ки як дастгаштагӣ, дӯстони азиз, бо ҳам скаменкаҳои пеш, ҳам барои ақибам дошта, барое ки 4-5 одама, дӯстони азиз, баллонашам ҳолати кори нав, мошинча мегӯяд нахадоай.
нарша арзон гуфтасан срочно мегад пул дар кори нархи мошин 55000 сомонӣ аст боз муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дӯстони азиз 55000 сомонӣ муомила ва савдо дорад. якумаш рақамҳои TCL дастии 0290 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 8870 нашта WhatsApp дорад нашам кор мекунад. дуюмаш рақамҳои 290 кор мекунад тоқа номери холия 90 ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 70 нашта WhatsApp дорад дӯстони азиз. касоне ки дар кор аста ягон маълумотои иловагӣ хоҳанд ягон саволи иловагӣ бошад дар рақамҳошон шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳад ва нашуд сумош арзон ва муомилаи хуб мекунад срочно мегад пул дар кор марамат 55 та савдо мешад занг занед. ва одамое ки хали мошинаи фурӯш дорем мошинаи майда хона замин квартира хоҳанд ки реклама кардан дар рақамҳои боло буда аст WhatsApp доро кунем ва реклама фурӯш да мегзорем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон срочнаи Hyundai Porter D солои нав ва состоянии зур. соли бори 6-2007 сол аст ки сӯзишвориш мегӯяд дизелаи мотори интеркулай дӯстони азиз мегӯяд зури бадай дӯстони азиз объёмаш 2 аст коробкаш дӯстони азиз механикаи состоянии мошин мегӯяд чоткаи бадай мотори интеркулай мотори Ducati дизел мошинча мегӯяд зури ба соли 2007 светои сафед дӯстони азиз мошинча состоянии зур. хоб хадавой мегӯяд кадагиаш дӯстони азиз баллош мегӯяд 80% аст. хоб салоншам тоза аст мошинда мегӯяд ягон камбудӣ нест. нархи мошина мега 76000 мегем бо муомила мегад мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Танғара дӯстони азиз. нархи мошин 76000 сомонӣ аст боз муомила дорад. ин аст рақамҳои мегафони ҳисобишон. ин рақамҳо ҳам кор мекунанд дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дӯстони азиз. мотор зур коробка асос балон нав ва фақат ки ҳуҷҷатош буд-шудага ҳуҷҷаташ мекунем. ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди мошин фаҳмида шумо занг занед маша ба шумо фаҳмода ва арзонам мекунам. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Opel Astra F аст ки дар кузифи седан дӯстони азиз ва кабриолет ҳам дударраи дӯстони азиз. мошин болош яъне ки кабриолет седани кабриолет заводской ва дударра. соли бори 1996 сӯзишвориш бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад соза диска балоншам соза. хоб инам хели свето. нархи мошина мега 28000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Даҳана дӯстони азиз. 28 та бо савдо муомила дорад. якумаш рақамҳои вавилон дасти 18 кор мегад. дуюмаш рақамҳои дасти дашам 64 нашта WhatsApp дорад дӯстони азиз. мошин Opel седани кабриолети ва дударраи дӯстони азиз. шахсоне ки мехарем бо 28 та муомила ва савдо дошта марамат дига маълумотча гирем. ва шахсоне ки хали мошинаи фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул любой маркаи мошин агар хоҳем ки фурӯш дар мода реклама кардан марамат сурат ва маълумотча дар рақамҳои боло буда 20 рой кунем. мо рекламада фурӯш намезорем. мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook ҳамашда реклама мекунем. дӯстони азиз марамат рой кунед ва хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед занед. чӣ мошине ки дар кор нависем пешкаш дар видео оянда мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст дӯстон ки светои сафед дар кузифи хетчбек срочно дӯстони азиз фурӯшӣ. Opel Astra J соли бори 6-2000 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега солона мегад ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ 4 балон мегад нав мошинча нахаду. нархи мошина мега 50000 мега соҳибшон боз арзон мекунем мега. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 50000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошина. хоб оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёмода занг занед. дӯстони азиз гуфта намона яъне кадометон ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст кадом марка кадом сол кадом нархода мо дар видео оянда гуфта пешкаш ме шумо дастгирӣ кунед лайкотон занед. дӯстони азиз мо вақт дар хизмати шумоем. шумо дастгиритон фаромӯш накунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон мерседесои сечкаи яъне ки солои нав шуда дӯстони азиз. ҳамин хел ира сечка меган чанд ам ном меган бо хайхтон мақсад хулоса кунен. дӯстони азиз соли бори 2008 сол аст ки сӯзишвориш бензин газаи моторуш 3.5 литр коробкаш автоматай мошин мега созай нашуд документация ягон чи гуфтагӣ нестам. нархи мошина мега 70 та мега муомила савдои хуб мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳда. 2008 сол мотори 3.5 нархш 70 та савдо мешавад. марамат ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда занед пурсида гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Toyota Prius аст ки соли бори 2006 гибрида мега соҳибшон. ахир гибрид чақа кор мекунад аша ай пеш мебинен ва дӯстони азиз и Prius соли 2006 ки соли кӯнатар шаҳ.
خب коробкаш автомат аст, сайзари мошин мегӯяд соза не ки по-любому расход дора. Мошин дар такси кор мекарда дӯстони азиз, бо хаёмаш рафта бир нашод ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нест. Нархи мошин 53000 сомон. Хай ки мотор, коробка ёша рафта дӯстони азиз аз пеш бинед ки бо телефон ҳамаша аниқ карда гирен. Мошин дар шаҳри Душанбе 53000 сомон рақамошон мондагӣ. Шахсоне ки мехарем маълумот дига маълумотча хатон гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ваз 2107. Соли бори 6 2004 сол сӯзишфурӯш газ бензин. Мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошина мега аз пеш омада бинера ки чӣ расход дорад, чӣ кам дорад, инаша хатон аниқ мекунен. Нархи мошин мега 7500 сомон. Боз муомила ва савдои хуб мешавад аз пеши мошин. 7500 мошин дар шаҳри Бухтар. рақамошон мондаги аст билайна ягон савол дошта шуд, ягон маълумоти иловагӣ марама занг занед. ва хоҳиш ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира дареқ надоред, лайкҳои бепултон назанед ва навбат охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови седан. соли бори 6-1994 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега нахаду. нархи мошина мега 22000 мекунем, бо савдо мегад мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. дӯстони азиз, мошинча хай дар навор соза нашуд, документация ягон чи гуфтагӣ нест. рақамҳои мегафони соҳибшон мондаги аст. маълумоти мошини рости гап хела кам аст. касе ки мехарад бо телефон худша аниқ карда гиранд. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 6-1996 сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, яки нархи ахирша мега дига арзон мекунад. нархи мошин 7000 сомон. дӯстони азиз, мошин мега ҳуҷҷат дорад, нахадвай хай мошин яъне кор дорад камтар. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, нархи мошин 7000 сомон дига арзон мешавад мега ва илтимос беҳуда занг назанед, фақат конкретна харидоро. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-Class Sechka. соли бори 6-1994 сӯзишфурӯш газ бензин, мотораш 2.4 мега соҳиб хай аниқ карда бо хатон гирен. дӯстони азиз, коробкаш механикаи, мошин ҳолати миёна дорад. дӯстони азиз, 27000 мега бо мақсад ки муомила доштаед. вариантҳои алиша мега дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. агар ин мотораш хато наштад, барои ки дар мотор Sechka простои редки мотор 2.4 мешавад. дӯстони азиз, 94 сол буда, хай 27000 арзон карда гирем, бо расходча мекунем. ягон савол тамоша, ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмда мегафон аст, занг зада бупурсен. ва одамое ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маълумоти дига, ягон мошин хар бошен, дар вақтаки мо муроҷиат кунем. фақат дӯстони азиз, чизе ки мисол маркаи мошине ки дар коса нависед, мо дар видео анда мушкилотона пешкаштон мекунем. фақат ки шумо дастгирифтани фаромӯш накунед, лайкора ҳатман барои мо дареқ надорем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla 1. соли бори 6-2005 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка дӯстони азиз автомат. дӯстони азиз, дар сурато коробкаш автомат, дар маълумотош механика навистаги аст. ба фикри ман автомат, шояд ки соҳибшон хато нависта бошанд, яки дар сурато автомат, дар инҷа механика нависта маълумотош соҳибшон. хоб, нархи мошина мегад 50000 мегем. дӯстони азиз, илтимос меган ки фақат кан карена харидоро беҳуда мегад занг назанед. мошин соза мегад, гази Евро-4 дорад, ҳуҷҷат мегад дорад. дӯстони азиз, утул кардагӣ мегад. дӯстони азиз, мошин хай на зурай на безебай, ҳамин нарх шуда арзанда 50000 сомон. қати хичон бо муомилаша мекунед, ки фақат илтимос гуфтага соҳибшон ки фақат кан карена ба телефон савдо накунем. мошина мега аз пеш омада бинем. 50000 сомон ягон сум мумкин ки муомила кунанд. рақамҳои мегафони соҳибшон мондаги аст, марамат занг занем. ва одамое ки мошинаи фурӯшдор реклама мекунанд. дӯстони азиз, ҳамин мошин буд пешкаш мекардем. ин буд навори музеи мо. то видео